Дӯстони азиз, салому алейкум. Ман ҳозир як қасреро нишон медиҳем, ки нархи навош 15 миллион аст. Мумкин дар 14, агар забонша биёвӣ, дар 13 миллион метиҳаш. Миллатиш миллати сиганоан. Хона беҳад хонаи калонай, одами хуб ай худаш. Хоҳиш мекунам, вақте занг мезанӣ, ба русӣ гап мезана, и ба тоҷикия намефаҳма. Кадмет ки тоҷики русия намедонӣ, ягон каса бидӣ қатши гап зана, агар хонахар бошӣ. Хоҳиш мекунам, ки видеоро паҳн кунед, дастгирӣ кунед. Фақат одобу ахлоқи исломию мусалмония ба ҷо биёре, одобу ахлоқи тоҷикия ба ҷо биёре, гапу чапи зиёдтӣ назанед. Салому алейкум. Кадмит хонахари 14-15 миллион дори, медонам, акои ҳастанд, шароит доранд. Як намуди хуб гап занед. Шаҳри Сафонова. Худо нигаҳдор. Хоҳиш мекунам, одоби тоҷикия фаромӯш накунед, видеоро дастгирӣ мекунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Дӯстони азиз, худо нигаҳбони ҳар як кадими шумо боша. Аввалш Парвардигор ва шумо ҳастед, ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед, мақсад меҳнат мекунед, видеои моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хубу баъд, лайк, дизлайк мегузоред. Худо аз ҳаматон розӣ бошам. Аввалш Парвардигор, дуо кунед дар ҳаққи мо, Парвардигор корҳои мо барор бигиранд. Дӯстони азиз, ёдтон боша, мо ҳаррӯза ё як рӯз баъд, як ҳафта баъд як видеое мегузорам оиди хонаҳои фурӯшӣ. Аз названи видео фаҳмидем, мо дар дамади як видео як ча хонаро монда будем 11 миллион, хай ҳарчи нависте. Ана ки и хонае ки ман мемонам, ина трасс, главный трассай дар шаҳри Сафоново, инами трассай. Дар ҳамин зи трасси, бародари азиз, аз тарафи Смоленск меой, ин як қасрай. Акбонаги кашошкан қаср яки хиёл мекунам стоит. Худтон внимательно тамошо кунед. Ман ба круг снимать мекунам, бо дарана ҳар як комнаташа снимать мекунам. Видео дроз меша, аммо тамошо кунед. Рафтем. Дӯстони азиз, дарвозаҳоша мебинед, дарвозаҳо, ҳамин дарвозаҳо ба пул пул мешаванд, аммо ози ҳамун чиш вайрон шидаги, ҳамин дарвозара моторчикш вайрон шидаги, яъне ки ҳуй намешавад. Хулоса, 30 сотиқ замин ай, 30 сотиқ замин, дӯстони азиз, ба круг ҳамин ранг як бигем қаср, ҳама живой фонтан, фонтани хуб дорад. Ин ҳамин хел, дӯстони азиз, ман иҷаша худам гирам, баъд дараша бо шумо бихапед. Дӯстон, нигаҳ кунед, ман ай паси экран ина барам, ту тезтар тамошо кунеда. 30 сотиқ замин, ҳамин қасре дидаи соде, и се этажай, беҳад калонай. Барои нархи навош бигед, дӯстон, ҳозир манам пеши экран гап занам, 15 миллион сода, аммо дар 14 миллион метиҳаш. Кадмет ки бигире, хиёл мекунем, фоида мекунед. Беҳад калонай. Ина и фонтане ки тобистуно фонтанаш кор мекунад. И хона хонаи як сиганай, як хонаи сиганай, қарзидор шидай. И хона мумкин 20 миллион, 30 миллион биарза, аммо ҳамин одам аз маҷбурия фурӯхтанӣ шай. Кад мефаҳмида, ки мо блогерем, ҳамда снимать мекунем, бачаҳои худмо пеши мо омад, гуфт, ки чӣ кор карай, ҳамия съёмка парто, як ягон бачаҳои шумо мехаранаш. Хуб, дӯстони азиз, ина иҷара бибине, ина ҳами се гараж дар як параш дора, ина се гараж. Ина и гараж якум шай, ки балон малона тапидай. Хуб, ина и гаражи дуюм шай, дӯстони азиз, ина дуюм гаражиш. Гаражош утеплить караги, отопление, гаражҳои зимистунан, беҳад гаражҳои хубанд. Ина и дуюм гаражаш, дӯстони азиз, ина и сеюм гаражаш, ина гаражи сеюм шай, дӯстони азиз, нигаҳ кунед, ҳамаш қоидавӣ, беҳад мустаҳками хуб кардагиам. Нигаҳ кунед, дӯстон, и сеюм гаражаш. Ана и хел мерем ба круг, ба круги хона, ҳамаш ина и брусчатка, мрусчатка чиндагӣ. Ина, дӯстони меҳрубон, и парай хона, ина и подвалошан, мақсад ози аюс медроем мо. Ина ба круги хона ҳамаш заборош мустаҳкам, беҳад хуб рис карагиян. Ина и канализатсияву гапу чап ҳамаш туғрӣ. Ина нигаҳ кунед, танои иҷара ба чӣ чиндагиян, дӯстон, беҳад мустаҳкам аст, беҳам хона бақувват, ба тамоми як қаср, и қаср тамоми санъаташ, ина арча парча шундагӣ, брусчатка, ба тамоми санъат ҳаст. Хуб, дӯстон, ҳозир мо майда майда медуроем, дарни хонаро тамошо мекунем, худтон мебинед, дӯстон. Хуб, ина, дӯстони азиз, мо ҳозир медуроем дарни хона. Ина аз берун шуморо нишон додум, ҳозир медуроем дарни хона. Дигаҳ кунед қасра ба тамоми санъатш. Хуб, дӯстони азиз, ба круг нишон додам хонара, ҳозир мегирем, бо дарни хонара тамошо мекунем, ҳар як этажа. Ина ки инҷа омаде, дарвозаш оҳанӣ, хаю воротаҳоша диде. Ина инҷа медрои дӯстони меҳрубон, якум зали хонаш. Ина инҷа сар мешавад зали хонаш. Ҳозир ҳамаша дарши нишон метем. Нигаҳ кунед. Хона ба тамоми санъат шад. Ина бо и зали дигар мешавад, ҷое ки медрои либосову шок фара меброи, шифонер фанер. Аз инҷа ҳеҷ чи бурда намешавад. Ягон чизои ҳамин чӣ мегӯянд, чизои қиматбаҳое ки доранд, ҳамон чизоро мебаранд. Люстр, пустр ҳамаша бибинед, тамошо кунед дӯстони азиз, ки ба тамоми санъаташ. У вас свет не работает, что ли? Свет есть? Есть. Вот. Дидед дӯстон, ина нигаҳ кунед, ҳама чиз. Все свет включать, пожалуйста. Ина дӯстон, салом алейкум, бачак. Ина ҳамаи люстр, ҳамаи қоидавӣ. И боз зали дигар мешавад. Мана. Хуб дӯстон, диде ки ина ҳамаи чизош қоидавӣ, люстр, кресло, ҳама. Ина медроем хонаи дуюмаш. Не подключили. Сколько квадрат здесь? Первый этаж. Первый этаж? Тот день 200 чем-то сказать, нет? Сейчас скажу. 42, 184, 205. 255 квадрат якум этаж, дӯстони азиз. Ина худтон бинед, чӣ қадар калунай, чӣ қадар зебо рост кардагӣ. Ҳамаишон лак задагӣ, потолок, люстр, устал, устал. Хак ин сиганора медоне ки чӣ хел зиндагӣ мекунанд. Ин мардак хеле маҷбур шида, хонаро дар фурӯш монда. Ба ҳам хотир дӯстони азиз, тамоми санъаташ хонаҳо туғрӣ карда. Дар ҳамин этаже нишон даст, ин печга бо метуни хеле дар бигирна. Ҳам отопление дора, ҳам дига тамоми намуди отопление задагиянд. Яъне ки хона соз кардагӣ. Ина як кухня дӯстони азиз. Ина мақсад иҷа зал, ай зал ки иҷа бо кухниш туғрӣ кардагӣ. Ина кухни, ҳама ҳамин мебело местанд дӯстон, газ, ов, ина мақсад ҳама чиз, ҳама ҳамин чизо местанд дӯстон. Фаҳмиди кадомете ки мегире, шумо бидоне ки фоида мекунед. Хуб дӯстони азиз, ина ман истода ҳамин иҷа кухни кишид, иҷа мешавад ваннаш. Ина дар ҳамин якум этаж оли, ина ваннаш ай дӯстон, ба тамоми қонуну қоида соз кардагӣ. Ванна, ина умывальник, умывальник, оина, пойна, хайна. Бибинед ки камера карда истодем. Хуб, бо ис мебарем бо ҳоҷатхона шайн. Туалет. Ина туалет, туалет ҳамаш яъне қоидавия дӯстон. Ака видеои ма деҳқоним якум монтаж карашо наметунам, зато мефаҳмед чӣ гуфта истодам. Мо якум этаж мекунем. Баъд дигим этаж, баъд қабла. Дигим этаж ҳам беҳад мустаҳкам кардагӣ, беҳад хуб аст. Ҳар як комнаташ, ина биё ҳамин комнаташ сар кунем. Ина дӯстони азиз, ин дар дуюм этажа комната, диван, ҳама чиз чора мондагӣ дӯстон. Хиёл мекунам агар касе ки бихоҳад ҳамтарӣ бисозад, дар 30-40 миллион соз намекунад. Аммо ин мардак маҷбур шуда, гуфта истодам, дар 15 миллион гуфта иста, шояд арзон кунад, 1 миллион баҳри 1 миллион бигзарад. Хуб, як комнаташ дар дуюм этаж, як комнаташ. Ина иш. Это что такое? Тоже комната? Да. Ина бо дуюм этаж, бо дуюм комнаташ дӯстони азиз. Ина бо диван, стол, стул, штор, ҳамаш чӣ мегӯям? Трезои пластикӣ, ҳама тарафа мустаҳкам хуб дӯстон. Хуб. Ина бо свеча бурган шуништи. Ина светошу. И ду комнаташ. Ина мерем бо сеюм комнаташ дӯстони азиз. Да ҳамин ина и зали калон шавад. Зал сколько квадратов? Вот здесь? Вот только зал. Сейчас тебе скажу. Так. 55 квадрат фақат ҳамин зал шавад дӯстон. Ина ин тараф меоем. 60. 60, 50, 60. Ина бо як спальник дар инҷа. Як спальник бо дар ин сеюм хонаш мешавад дар ҳамин сеюм этаж. Дар дуюм этаж. Ина бо ҳамсар шифонери гапчап ҳама чизаш мондагӣ дӯстон. Боз мерем. Что у нас осталось здесь? Это, да? Ну, это что там? Там как выйти на балкон? На балкон. Да. Ина дӯстон азиз, иҷа балкон мешавад. Балкон. Балкон бачаҳом Иброҳим ҳамин зал балконаш. Ина балконаш дӯстони азиз. Ина. Ай дим этаж балкони калон дорад. Хуб. Ина дӯстони азиз. Ина. Дим этаж як комната, ду комната, зал 55-60 квадрат. Ина и се комната дӯстон. Ина бо иша нишонту метим. Ун дара ҳуй кунам. И дар что там? Ну, типа кладовки. Кладовки, маладовки, да? Это самое. Бачки. Ина иҷа бачаҳои азиз то ӯ кунҷа, яъне ки метавонӣ ки чизои ҳамун чиз чорато дар ҳаминҷа бигирӣ. Дар ҳамин дим этаж беҳад калона. Ҳозир мо мерем подвала иншоалло нишон метиҳем. Мекунам хушрӯ дида истоде. И ҳамаш лак пак хушрӯ аст. Хай. И стоита, и тиёра мегирӣ зиндагӣ мекунӣ дӯстон, кадмед ки агар бигирӣ. Шаҳри Сафонова. Ина дӯстон. Ҳозир мо мефуроем подвал. Свет как включить? Хуб дӯстони азиз, ина светча гирум кар мо мефуроем худи подвалаш. Подвалашам ҳамчунин ба қонуну қоидаш соз кардаги. Здесь свет есть у них всех, да? Ина дӯстони азиз, и кухние ки дар подвалаш туғрӣ кардагия, ҷо кардагия, мебело ҳамчунин мустаҳкам. Бо дар ҳамин подвалам ванна, душ, туалет, мошина, стиральный, ҳамаш қоидавӣ, решётка задагӣ, ҳамаш мустаҳкаманд. Ина и тараф, это ина и туалетшон боз. Ина иш, это тоже ина котли, да? Ҷои котёлош ки об гарм, об ҳуй мекунанд. Ина ҳама кор карасай. А внутрь что? А, это склад. Ин дӯстони азиз, иҷа бо дар подвалаш бо дута дия. Ина нигаҳ кунед, подвали я чӣ қадар калонай. Ина. И подвалаш бо ҳо ин ҳама чиз ҳамиҷа мондагӣ, қоида, қонуну қоидаш қатӣ. Ина дӯстони меҳрубон, хиёл мекунам ки ай и қатси хушрӯ дига шуморо ман нишон дода наметунам. Хуб,